Ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Домти Ҷей. Имрӯз 26 марти соли 2023 ва дар ин навор 13 хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо, лекин аксарият аз шаҳри Душанбе мебошад ва имрӯз пешкаши шумо мегардад. Духонага бо ремонт дар Гипразем, шаҳри Душанбе бо нархи ҳамагӣ 215 000 сомонӣ. Квартираи фурӯшӣ бо ремонт дар шаҳри Душанбе бо нархи 240 000 сомонӣ. Хонаи фурӯшӣ дар Федератсияи Россия, инчунин пентхауси фурӯшӣ бо нархи 270 000 сомонӣ. Духонага дар аэропорт, сехонага дар Саховат, духонага дар Якум Советский нархаш 335 000 сомонӣ мебошад, таъмир дорад ва сехонага дар Профсоюзи шаҳри Душанбе ва дигар хонаҳои фурӯшии хуб ва срочнӣ. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст надиҳед. лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ё ин ки ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 907 1455 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. бисёри бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, духонага бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар цокилни этаж. Цокилни этаж кадоме надонад, ин таги якум ошонаи бинои новостройка мебошад, полуподвал мегӯянд, хеле майда четрезача дорад. хона ҷойгир аст дар Гипразем, соҳибаш мегӯяд ки об, барқ, канализатсия ҳамаш ҳаст, документ яъне ҳуҷҷат дорад, таъмирам низ дорад. нархаш бошад 215 000 сомонӣ. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Левакан, пештарномуш Сарбанд. хона аз 2 ҳуҷра иборат аст. дар меҳмонхона чизере ки дар сурат мебинед ҳамаш меистад, яъне кондитсионер, парда, люстра, гилеми 11000 ҳозир истифода нобурда, ҳамин чизҳо меистад. инчунин дар хонаи хоб люстра, шифонер, парда, подставка, гилем. дар ошхона яхдон, мошинаи ҷумашӯи автомат, парда, люстра, гилем. дар ванна термекс мисители нав часпондагӣ. дар балкон бисёр чизҳо меистад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳои Россия WhatsApp доранд. марҳамат дӯстони азиз, нархи хона 210 000 сомонӣ, ҷои мешдагишай. хона ҷойгир аст дар шаҳри Левакан, дар Борбат 1, квартираи 3. хона дар бинои 4 ошонага ҷойгир аст. дар якум ошонаш трезаву ҳама решотка гирифтагиай, пешашда дарахтҳоям шинондагианд, калон шудагианд. об ва барқати мушкилӣ нест. хона срочно фурӯхта мешавад ва мутаассифона масоҳати хоная, яъне квадрати хоная соҳиби хона намедонад, лекин мегӯянд ки хонаҳо калонай ва балкони калон дорад. одами мехостагӣ метавонад балкона кухнӣ кунад, кухниро ҳамчун сеюм хона кунад. марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Домти Ҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. бениҳоят як варианти хуб аст. хонаи фурӯшӣ дар Шаҳрисор, дар маркази Шаҳрисор ҷойгир аст. дар наздаш мактаб, боғчаи кӯдакона, масҷид ва беморхонаи марказӣ ҷойгир ҳастанд. барқ ва об доимӣ, ҳуҷҷатҳояш 100%, ду дар хона, времянка дорад ва ҳамомам низ дорад. нархаш бо маслиҳат дӯстони азиз. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд, 4.5 сотиқ замин аст. марҳамат дӯстони гиромӣ, аз номи каналмон муроҷиат кунед. боз такрор мекунем, нархи хона бо маслиҳат аст. соҳиби хонада занг задан маслиҳат кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар поёни корвон ҷойгир аст. ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбута, кӯчаи Максима. доми яъне бинои 3 ошонага мебошад. хона дар якум ошона ҷойгир аст. як хонага бо масоҳати 36 метри квадратӣ, таъмир дорад ва нархаш 240 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Домти Ҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. марҳамат. ва тамошобинони гиромӣ, ин наворе ки дар рӯи экран мебинед, ба мо соҳиби хона равон кардан, мо дар видео монда ускориташ кардем. агар хоҳед ҳамин видеоро ба ягон хел ускорена тамошо кунед, ба соҳиби хона муроҷиат кунед, ба шумо роҳӣ мекунанд. хонаи фурӯшӣ дар Федератсияи Россия, Московская область, Раменский район, Лисицыны Лужки. нархаш 1,5 миллион рубли русӣ мебошад. 6 сотиқ замин аст. нархаш албатта ки савдо мешавад. ва тамошобинони гиромӣ, ҳавлӣ 3 дар хона дорад. мактаб 5 километр автобус мебарад.
поликлиникам ҳам кам. ҳуҷҷатош 100% учётчик пайваст аст. Марҳамат дӯстони азиз. ва дӯстони азиз, соҳиби хона навори қариб 5 минутаи ҳамин ҳавлия доранд, ки дар он ҷо ҳамаашро ба пуррагӣ хушрӯ фаҳмондагиянд, ҳамаи маълумотро додагиянд. агар хоҳед ҳамин видеоро тамошо кунед, ба соҳиби хона муроҷиат кунед, ба шумо ҳамин видеоро, ҳамин видеое ки дар он ҷо маълумоти хона ба пуррагӣ гуфтагиянд, нишон додагиянд, ба соҳиби хона муроҷиат кунед, ба шумо ҳамин видеоро роҳӣ мекунад. мо аз сабаби ки ҳамин видео дароз аст, дар набормон пурраша монда натонистем. хонаи заминии фурӯшӣ дар ноҳияи Вахш. таҷрибаи хона тайёрай ҷои фундамент розкардагия яды проблема шуд, срочно сум дар кор шуд, барои ҳамин мефурӯшем, мегӯяд соҳиби хона. хонаи заминӣ холияй сотиқаш 5 аз 16 мебошад, дарозиш 43 метр, паҳмиш 12 метр, ҷойгир аст дар ноҳияи Вахш, ҷамоати 20 солагӣ. 100 000 сомонӣ нархаш боз муомила дорад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 9227 мебошанд, ватсап доранд. соҳибаш мегӯяд ки ҷош ҷои беҳад хубай, дарахтҳои калон дорад, раҳош трассаи калон, аз ду тараф оби ҷубор, я баняча сохтагем, чойлоби ангур, зардолу, хулас ҷои хубда қарор дорад, поёни агаротай. дар бари хона масҷид ҳаст, мактаб, духтурхона, дуконҳои савдо, ҳамаш дар наздикии ҳамин замин аст. ноҳияи Вахш, 20 солагӣ. марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Домтичей пурсон шавед. пентхауси фурӯшӣ бо нархи хуб. дар бинои 7 ошхонага ҷойгир аст. хона дар 7 ошхона ҷойгир мебошад. дар умум 113 метри квадратияй, яъне 73 метри квадратӣ худи хона, боз 40 метри квадратӣ пентхаус. духонага мебошад, ҳоҷатхона ҳамом алоҳида 73 метри квадратӣ, пентхаус 40 квадрат, ҳавлӣ мисли ранги ҳавлӣ, барои дамгирӣ метавонӣ чойлоб ёки катмонӣ ёки боғчаи кӯдакона куниш. об ва барқ канализатсия дорад. лави раҳи калон, бозорча, мактаб, садик, литсей, коллеҷ ҳамаш дар наздикиш. суроға, фабрика, Ленинград. ноҳияи Рӯдакӣ. нархи хона бошад 270 000 сомонӣ. рақамҳои барои тамос дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 4-6 мебошанд, ватсап доранд. марҳамат дӯстони азиз. ва боз хотиррасон мекунем ки суроғаи хона на он қадар дур аз мости 46 микрорайони шаҳри Душанбе мебошад. марҳамат дӯстони азиз, барои маълумоти бештар занг занед, пурсон шавед, ё ки боз хубтар мешавад, рафта аз пеши бинед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар стари аэропорт. фурудгоҳи кӯҳна. духонага бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои новостройка. хона таъмир дорад ва соҳибаш мегӯяд ки мебел, техника ҳамаш нав аст, панели гарнитур нав аст, угловой диван, кондитсионер, яхдон, мошини анҷумашӯй, спутниковое ТВ, мактаб, садик, бозор ҳамаш дар наздикии хона. ҳуҷҷатош, техпаспорт ҳамаш ҳаст. фақат харидорҳои аниқ занг зананд. марҳамат дӯстони азиз, мактаби 16 дар назди хона аст ва нархи хона бошад 375 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, дар назди бозорчаи Гулистон, бениҳоят як хонаи хуб аст. се хонага бо масоҳати 92 метри квадратӣ дар дуюмо шонаи бинои новостройка. хона таъмир дорад, таъмираш зебо ва нархаш бошад 500 000 сомонӣ. дар наздикии хона ҳама чизҳои даркорӣ ҳаст, аз ҷумла бозорча, мағозаҳо, дорухонаҳо, мактабҳо, садикҳо, хулас ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳаст. худи хонаам ҳам ошхонашам хуб аст, ҳам масоҳаташам калон аст. нархи хона 500 000 сомонӣ. рақамҳои Россия ватсап доранд. марҳамат, аз номи канали Домтичей пурсон шавед. ва тамошобинони гиромӣ, ин хонаи мо сиёмкаи алоҳидаша дар канал дорем. ман ссилкаша дар комментарияи видео мемонам. марҳамат, даромада тамошо кунед ва аз номи канали Домтичей пурсон шавед. нархи хона боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар южнӣ ҷойгир аст. 7.5 сотиқ замин мебошад. Заминаш калон аст ва 5 дар хона дорад. Нархаш бошад 873 000 сомонӣ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. Марҳамат дӯстони азиз ва тамошобинони гиромӣ, дар наздикии ин ҳавлӣ ҳама чизҳои дар корӣ ҳаст. То раҳи калонам на он қадар дур мебошад, наздик аст ва ин ҳавлия мо сёмкаи алоҳидаша дар канал дорем. Дар он ҷо ҳамашро ба пуррагӣ фаҳмондагием. Масъалкаша дар комментария мемонам. Марҳамат, даромада тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Саховат ҷойгир аст. Се хонага бо масоҳати 60 метри квадратӣ дар чорумоҳ шонаи бинои советӣ. Хона таъмир дорад ва нархаш бошад 655 000 сомонӣ, $60,000. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Аз номи каналмон муроҷиат кунед. Ин хонаи мо сёмкаи алоҳидаша дар канал дорем. Масъалкаша дар комментария мемонам. Марҳамат, даромада тамошо кунед. Хона дар пушти дорухонаи Гарант ҷойгир аст. Минтақаи беҳтарин мебошад. Албатта ки ҳама чизҳои даркорӣ ва инчунин бозори Саховат дар наздикии хона ҳастанд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар якум Советскӣ, духонага бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар чорумошонаи бинои советӣ. Хона таъмир дорад. Дар чорум ошшона ҷойгир аст. Худи бино 4 ошшонага мебошад. Кирпични таъмири миёна дорад. ҷойгир аст дар якум Советскӣ, рӯ ба рӯи тарабхонаи Клеопатра. Нархаш бошад 335 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Правсоюз. Се хонага бо масоҳати 85 метри квадратӣ дар даҳум ошшонаи бинои Новостройка. Хона таъмир дорад. бо чизош фурӯхта мешавад ва нархаш 565 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. Марҳамат дӯстони азиз ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. кадоме ки ҳамин видеоро то охира тамошо кард, дар комментария рақами 10,000 нависен ё ин ки ассалому алайкум нависен. мо ба саломи шумо ва алайкум салом ҷавоб медиҳем ва албатта ба комментарияи шумо лайкҳои худамонро мегузорем. То боздид, барои кор, худо нигаҳбон.